Респекти тенҷа шикор чӣ дора? Ин ҳаят устодат да ёдат омад? Я эми бизӣ, ё ки текста мехарӣ, ё ки медизӣ. Ҳеҷ вақт хезе намегирад ҷои ҷазира. Тахфифи солинавӣ аз Соф Савдо. Барои маълумоти бештар метавонед аз сайти sofsavdo.ru истифода баред. Барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани ириши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, ё ин ки қади шумо паст аст ва мехоҳед қади худро баланд кунед, пас ба шумо маҳсулотҳои Соф Савдо ёрӣ мерасонад. Барои маҳсулотҳои Соф Савдоро фоидаашро дидан метавонед аз YouTube каналашон истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 3 соат, барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. Худи ҳозир харидорӣ кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Бо аз номи канали мо гап занед, бо тахфиф зиёдтар мешавад. Пеш аёнам батла ман хали сар накада, ман бида факт меорам ки нами батлер нест. Як қилай. Халқ вақти ма гавзистам. Чурбан. Гӯш кун мара. Як ба як басар мерам тарафои ту, ака ака қоил баша будам да қафои ту. Мисол виза фидодагим, просмотр қариб 15 ҳазорай. Бойни устодаш мега ки мо ай просмотр мегирем. Ака я пазорай. Видеои кадаш чанд ҳазор қафоай ма, изе би маърака надора, бозе би батл таймай. Марио ту да ай байқати физани, мир беномус, наход ту да айтим дисани. Ин ҳаят устодат да ёдат омад? Поотон да лави ҷара гуфтӣ да ёдат омад? Ту гуфтагӣ да ёдат омад? Гапом асабиш мекунам, гапом асабит мекунам, сирх шидӣ, чанд бор ай рӯи бизӣ да айтим ту мирх шидӣ. Гӯш кун, гӯш кун. Афтад ранги лапоткаи стройкада, отвечаю, гурунчапат мекунам стойкада. Бо давом дора бачаҷон, вале ман нав сар кардам. Нигоҳ кун пеши пота, ки ғалти дида чо, ана ки ҳама гапота. Ҳозир метия чор, басая ки сабр кардам, мондаю майнам ёко. Безорум хурдани косаи, пирай намако. Басая ки сабр кардам, тайёрум дар любой ҷанг. Дар ма тақ-тақ накун ки дарта мезанам ба санг. Читка стил, панч флоу, бози саршид, окей Google let's go, икалай go, эми бодирин, хеча хатима дидай, як ба як дарин. Вақти ту мераса, вақти глинай, и аруси ман нест, и як келинай, ҷои ту Берлинай, шогирди немиси, пупси, кадом рӯз айғама мепусӣ, кепка кросс, цепи трос, мадареб қадрос, ранги Тони Кросс, ту қати босс, ма қати носум, неки ман накатым, на қати ту шиносум, эми эзма, агар ки хезама, ранги безема, бояд хокта безма, пацани созма, ҳама мега ғози ту, иқа бес лойпарӣ мепарӣ ози ту, эми Бианка, ту дори нянка, рӯпарӯи ту, дулаи танка, хезондум чанга, эълон кардум ҷанга, бари шерда мужда ҷонес даи ҷанга, эми Бианка, ту дори нянка, рӯпарӯи ту, дулаи танка, хезондум чанга, эълон кардум ҷанга, бари шерда мужда ҷонес даи ҷанга, гапа дангал, мегум да морда, баска дизидани сумои ҷои корда, гапҳои макордай, и рӯбаҳи макорда, и жертваи шонай, вақте ӯ шикордай, ту хитоб я дизӣ, я эми бизӣ, ё ки текста мехарӣ, ё ки медизӣ, сарчаи бирғизӣ, бояд бирай узӣ, ай дастаи тера меган хароб шидай магазин, нараса сахтат, намераса вақтат, ту вақта сарф кардӣ дар сари бадбахтат, ниҳоят вақташ, мефаҳмӣ ки бидан шав, овозаш меяд қати шон ки бид ҳар шав, ки бид эми би бид, ки бид эми би, ай тизо мекашад даже репу би. Қадами ту дар реп ай ҳамо аввал набуд тоза, барои ки репа харидӣ ай шон мағоза. Вақти ту мерасид, вақти ранги шахер мехести, мегзашти пеши ақони 16 та репер. Кори хатот бахшанда буд, агар худат бигирӣ ба кала, барои ки хелаши дастоини ай шахироиди масъала. Вақт айти изо мекашад додари акаш, тихта дар реп куш кади ранг трасавикои 46. Вақти реп да ту ҳайфай, вақте ма дар репуми кайфай, репитруи ма да лайфай, ту через шон хести часпидиш ранги вайфай. Вақте ту медонӣ кай мераса, вақте ту ҳалиш кини нанги номуса, не ки нанги номуса просто задагиай, барои ки роҳи осон шаёфтагиай. Ту ай вақт қарздорӣ, дигар вақт надорӣ ки бирай обратно ягон темаи соз бирорӣ. Бо тавассути ҳамиёни мобилии Салампей шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Салампейро аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампей ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркатаатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампей нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампей аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул, ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамёни Салампейро дастрас кардан аз ссилкаи комментария буда ки метавонед истифода баред. Касе омад, хуш омад, кадоме наомад, дар кор буд. Мухлисо дамо дар коре, мада инаи дар кор буд. Омадам ягала кор буд, иҷода накада ягон таша. И сарусима будай омад, хича калаш да каша. Хира, ранги паша, ҳама кора кади каша. Батлерои Москвара я таине ҷам ки намаша. Дафша бира бихон ёдги ходги бата буброзидам. Хит ки чӣ меган одамо, гӯё айта тарсидам. Ҳей, парчуган, чуман дар реп камай, қирби маҳоратам доллар нархи таланта дирамай. Эй, не шути со мной, детка, Навик МС против Клаус, а.к.а. конфетка. Касе нарасид ба қадрм, ай барш кандам. Эй, дилам пирай талантам. То қахир нестам, инест характери Навик, респект, ҷо хафт, мастер Азия ралик. Ки батл овард, пеши маи одами паста. Ма Москва омадам, ки батл занам, хати баста. И гилема пояндоз партофтан, мегзарам баруш. Клаус, дигар реп нагу, рав, худата куш. Пеши маданата нишонтана чай харобата, нигоҳ кун рақобата, ошноҳай ку аробата, ки наброрум ай кисам, текстои плани берақати, ма ту батл дорӣ, ман намерасам хезера, ки даборай тоқа худат гап беанҷомай, и ай асали кайфии ма да бадномай, и мухлиси батломай, и бой наметасира, и ҳеҷ вақт дар хезе намегира, ҷои ҷазира намефаҳма, и нағзира мегирам ма ки насира, да и раунди ай мастер судья мара сира, и чиста батлай, и лирикау байт нест, иҷара ма меҷунбонам, ту не ошно, иҷа прайд нест. Май қассол, май қассол беуда меҳнат кардам мегӣ? Мара мегӣ биро бира бирон бирам 20 000 метӣ? Ин саволи мада наша ҳайрон мантиқ дора, мара коржик хиёл кардӣ ба ӯ қареникам ик дора. Вақте навик хестагӣ буд, толи мумкин реп асар накарда будӣ. Вақте ман ника хезондам, ранги наводи саперники дигар ман беақл нестам, ника алиш кинам, 100% текстои мара комаида пешакӣ додага, ман ба айнам текстом мебирамаш. Марам икам, ик дора никам, да ник западло нест ик, ик ахири номи ҳамаи мо да аст, э тоҷик. Ака але, гапат надорам ака, чӣ гапе мегум гӯш кун, аҳамият нате. Ман ҳурмати қила надошта бошам, ҳурмати калоноша дорум. Ана гӯш мекунем. Ду ручка ба носа лиш, як блокнот ба сигарет, ба ҳамин анҷом ёфт карьераи реп. Пасон, бозпас да тира мои хазон, тобистона мазаша начашидам имсол. Ман мекунам хотиррасон хидмат да мардум, касе қатим рӯбарӯай нестай да сафи мардон. Ман хеле набудам, дар ҳамин ҷое истодам, темболе да аудиторияи минуси 20 додам. Нимсоли хардкор, нимсоли мардон навор, фак баланда шамолай ҷанубу ғарб гардон ҳамвор. Вақте ман омам, хостам батл нек қати ту не. Раҳмат барои иқа motivation сади today. Бай чикао стилет паридӣ, рӯ барои ойна гардан та пам дидӣ. Мумкин теъдад рекомон хандидӣ. Мо бошем дар мавзӯъҳои шумо фақат ғам дидем. Гиря ва нолиш хати фисибини арала. Ё хондестан дар консерт тофе салала. Кушода маҳкам пӯш ба пашми сар агар нарасон. Илова кунем ай ҷангалзор банкаи тонат автоматики бехи гӯшта. Мара беги хушта тамоман касалӣ ина дорад табобат. Ира мегирем ба инобат инобат иапат. Дора нозе гӯз фундаменти зистай бояд бихонӣ бад курс ака пурс. Мара дар борад либойчи майли да автобус я авлодбус ба леглочи. Чӣ хеле ки чуч фаҳмон барадара. Там ранги барадай ҷара дара. Ай гаппои Карлеон барабара. Авлоди ма қоил кад я барбара. Чӣ хеле ки чуч фаҳмон барадара. Там ранги барадай ҷара дара. Ай гаппои Карлеон барабара. Авлоди ма қоил кад я барбара. Я хеле мехонам руда бия. Дар пушти сарат паи туфлиай. Вақте ма кача дорам сала хаб то ки напара тарафат. One train, one love, family from underground. Ай пушти экран зиёд, ая миллион братан. Хела монан стили хондани ёсу ман. Стили хондани ту монан ба ёсу ман. Дар забонат охрана мо нагақабе. Ақиб та бугу бишина ки мо нақапем. Мара ба дасти пой хечон кадан криминал. Ба қонуну қоида бихоҳӣ нахоҳӣ дар финалам. Фингали ту фарзанди мушти май ина мера кирш хича гирифт Криштиано ано домини бит мада насох бит хати ту на конфит на бепулу на ба конфит. Эълон жертва имрӯз ризона да тори бели ҷӯш имрӯз мепара Аризона мери Аризона мерезон Аризона ма чакидам қимати бори арзона. И бандай бандакои туфлира мепечона да як қобчаи калон хе и каламушои да пора криса меган да кӯчаи авлоди хе. И бандай бандакои туфлира мепечона да як қобчаи калон хе. И каламушои да пора криса меган да кӯчаи авлоди хе. Ту новид кунӣ вақте ки тира бипӯчанд. Тира коҳо гуфтанд ки ай кӯча бикӯча. Дар организми ту задан дар кортири Макаров. Ба кӯҳ месозем ай калат. Ай кали калонӣ ба кали намеки салом. Салом додан да кӯчаи мардако савоб. Мара савол нате калаш да ҷавобномай. На барномай не ки ай балкони хонамай. Мо да тайга дорем устухон ламат. Бо да тайга устод мастер лабас. Мара майка ма мегум ки ай мраз. Мраз. Мау мора нарас. Мау мому амомо нестем те амомо. Тема месозем ай сари хад бебеламор. Number one ит давана рақай чӣ дора. Респекти тенҷа шикор чӣ дора.